ассалому алайкум бародарҷонои ма. хоҳиш мекунам ҳамин навора тамошо кунен. бародарои на чӣ хеле дидестен ҳамин навора то охира мемонам. Тамошо кунен бародаро. ай барои Аллоҳ дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон кӯмаки худона бирасонем. хоб бародаро, ҳамин навора як бор дига партофтем аз сабаби ки бигем музикаи ҳами авторски права қапид. хай кадоме ки ютуб қайсиса рекорд дора медонад ки авторски права чӣ зарар меорад дар канали ютуб. хулас ки мо видеора гирифтем, удалид накардема, ана бигем ки чӣ да мондемаш, ограничени доступ мондемаш, дига ҳеҷ кас бигем тамошошка наметона. аз сабаби ки ана бигем ки чӣ қапид, чӣ меган, авторски права қапид. хоб бародаро, ами апашкае ки мебинен ами холара ана бигем инвалидай. медонем ки хайр дар одами инвалид бигем чиай қабулай. ами хола бигем инвалидай, ира доимо уколи дору чӣ мекунанд мисол. ана ба ҳамин хотир ана дар моҳи шарифи Рамазон дасти кӯмактона дароз кунен. кадомид ки наметонен ҳадиаққал бародаро лайктона монен ки ҳами паҳн шава. як вақто дида будем ки зиёд дастгирӣ мекардем, зиёд лайк мемондем. ман намедонам чӣ ба мисол чӣ мекунем, ҳозиро қадар дастгиритон камай. хайр маҷбурӣ ҳам нест, кадомита намефора лайкам намон. ана ма ҳар як видеое ки ман илтимос мекунам бародарои сабаб дора. хитон медонен, ё мегум лайк бимонен, ё мегум кӯмакш кунен. ин ба фоидаи ман нестай. ира ман аввал гуфтам, бо мегум ки ин барои ҳамо эҳтиёҷмандай. ина хитон ҳоли ҳамин холара дидестен дар чӣ вазъияте бародаро. кадомид ки ҳамчун модар амира шумо чӣ мекунен, хосае барои Аллоҳ кӯмаки хитона бирасонен бародаро. сабаби видеора ограничени доступ монданани гуфтем ки сабабиш авторски права қапидани музика буд. хоб бародаро, хоҳиш мекунам ки кадомид ки метонен хайриш кунен ки чине моҳи шарифи Рамазон дар иншаалло ба наздикии иди Рамазоне ягон либоси навш мехаран, як хӯроки хубаш мегиран. иншаалло савоб дар шумо ҳам кушен. кадомид ки наметони кӯмак карда, ҳадиаққал ягон гапи безеб нагӯ, як гапи хуб бинависон. метони ки кадомид канали ютуб дорен, фарқ надорад чандта подписчик дори, мегири аз савоб шестива мезани. акшар нест ҳар яктаи шумо дар мисол ма ана ватсаптона биковум бигум амира аз савоб шестива ки хайр кози хитон медонен ки бигем ки ҳеҷ кара зора карда намешавад дар ягон кор. ҳар ка ба ихтиёри хичай. барои ҳамин бародаро ихтиёр дар хитонай. кадомита мехоҳем ки ай барои Аллоҳ дасти кӯмак дароз кунен. ҳадиаққал тир натони видеора паҳн карда як лайкта бимон ки ҳамин видео паҳн шава. иншоалло савоб дар кӯши бародар. 1 сум метони, 10 сум метони, чанд суми ки худат метони, хосае барои Аллоҳ дар ҳамин моҳи муборак хайрта бирасон. пеши ай хайр кардан бигумтон бародаро ки ҳамин рақамҳое ки экранда мебинен, аввал занг бизанен, худи касталира бибинен бародаро, ба чашмтон бипурсен ки ҳамин рақамҳое ки мақсад амонатбанк дора ё душанбеситӣ дора, ҳамин ай худи касталӣ ҳаст ё не, аввал аниқ кунен. просто так напартоен, аввал аниқ кунен бародарҷоно, баъд хайри хитона бирасонен. барое ки ман ба чашми худам рафтагӣ ҳоли ҳамиёра дидагиам, ба чашми худам. ҳатто дуо додак, мисол мардуми муҳоҷира мисол марани дуо дод. хулос ки бародаро, иншаалло ки хайри ҳамамна Аллоҳ қабул куна. дар ҳар ки ҷое ҳастен Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша ва пеши падару модар, зану фарзандтон соғ саломат барбигардем. кадомид метонен хайртона бирасонен дар ҳамин моҳи муборак. Аллоҳ нигаҳбонтон бародаро.